ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. моҳи шарифи рамазон ба ҳар яки шумо муборак шавад. бародари азиз, боз ҳам ба вақти хуш, боз ба хабари хуш ба пеши шумо омадем. бародарони азиз, касое ки бардиюрани брючатка мегӯянд, ак мо рости гап строка кор накард намедонем. бародар ман номераш мемонам, шаҳриёрҷон бародарҷон мега ки 5 ё 10 одаме ки бошад, мақсад марҳамат бародарое ки кор карда метонен дар шаҳри Москва метро Котельникида. ина номерои ака бо мегум то бародар илтимос беҳуда занг назанед. касое ки документ дорем, патент, регистратсия, миграсионка, синилс, ннн, хулоса кор официални мегиранд. дар як моҳ 2 бор ойлик, як моҳда 2 бор ойликтон метиҳанд. рӯзи кори 2500 марҳамат бародарое ки мақсад документатон 100% мабара неспоред официални шумо трудовой договор кажди 15 рӯз ойликта мегири 2500. агар ки бевахтнои кор кунӣ фикр мекунам 75000 ойлик мешавад. марҳамат бародарои азиз, ҷои кори беҳтарин ина бо акаи шаҳриёра занг мезанем, маълумоти пурра мета. илтимос бародарое ки документ надорен, чӣ надорен, илтимос хоҳиш мекунам, и бародарам ғам натиҳед. мақсад бародарое ки дорен документи 100%, марҳамат на ҷои кор барен кор кунен. ойлик 75000 мешавад. хайна майли исувахтной ису 65000 ки метавад. бародарои азиз, марҳамат на ҷои кор касое ки мехоҳед, марҳамат ҷои кор мекунед. иншоалло ҷоҳои кориам шид, ҳатман боз реклама мекунем. бародарои азиз, ана бо нагуфтанам ки номерои якай шаҳриё дар ҳамҷо мемонам ва дар анаҷа авиакасса мешавад. касоиде билетҳо даркоред ба тамоми дунё фарқият нест ки ҷои билета электронни билетҳои. марҳамат дар номерои худам занг бизанед. билетҳо ба тамоми дунё бо нархи арзони дастрас ҳаракат мекунем ки ана ба шумо пешниҳод кунему дар хизмат бошем. ва дар охир гуфтаниам ки бародарои азиз, модарони азиз, хоҳарони азиз, бародарони азиз, сюрприза ждат кунед. каме дигар мон сюрпризи беҳтарин дорам барои кулли мардуми ғариб. ман умедворам, боварӣ дорам ки ба ҳар яки шумо ки ин сюрприз ба ҳар яктатон махул мешавад. худованд ҳамата нигаҳбон боша. дастгириро фаромӯш намекунед. видеоро паҳн мекунед ки бародарои бекор соҳиби ҷои кор шаванд. аллоҳи меҳрубон ҳамата нигаҳбон бошад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.